аллакай оғоз шудааст. Бинобар маълумоти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ 14 август картҳома ограниченӣ монданд. Номита дар чорни спискаи Россия меғалта. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Хоб, нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен ба шумо стоматологи тоҷик дар кор боша, агар номерош меброя занг бизанед. духтури дандон бениҳоят корҳои хуб дорад ва нархи арзон қатъия. мавзӯи асосии имрӯзаи мо хадамоти федералии назорат дар соҳаи алоқа, технологияҳои иттилоотӣ ва иртиботии оммавии Русия зангҳои овозӣ аз тариқи паёмрасонҳои WhatsApp ва Telegram-ро маҳдуд кардааст. ин тасмим бо ҳадафи мубориза бо ҷиноятҳои рӯи даст гирифта шудааст. дар ин бора расонаҳои Русия бо истиснод ба хадамоти матбуоти ин хабар медиҳанд. чихеле ки медонем, мо шумо як мисолтон меорам. мисол дар Дубай дар WhatsApp, дар Instagram дигар чизо видеовизов кардан намешавад ва Федератсияи Русия низ ҳамчунин ҳамин хел тасмим гирифт. шикоятҳо аз мушкилии тамом тавассути ин паёмрасонаҳо аллакай оғоз шудааст. бинобар маълумоти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва муроҷиатҳои сершумори шаҳрвандон, паёмрасонҳои хориҷии Telegram ва WhatsApp хадамоти асосии овозие шудаанд, ки барои фиребу тамаҷҷӯҳии пул, ҷалб ба фаъолияти такрибкорӣ ва дигар истифода бурда мешавад. яъне ки ирам бигем яке аз плюсҳо мебошад ки ҳамин чиза маҳдудиятҳо ворид кардастанд, аз сабабе ки бисёри нафарҳо бо воситаи ин шабакаҳои иҷтимоӣ мардумфиребӣ мекунанд, ба ҳар роҳҳои безеб даст мезананд. дар вазорати рушди рақамӣ, алоқа ва иртиботи оммавии Русия қарорро мусбат арзёбӣ намуда таъкид доштанд, ки дар сурати аз ҷониби паёмрасонҳо иҷро шудани талабот оид ба риояи қонунгузории Русия дастрасӣ ба зангҳо дар мессенҷерҳо барқарор карда мешавад. сар аз моҳи августи соли равон корбарони Telegram ва WhatsApp дар Русия аз мушкилии кори ин паёмрасонҳо шикоят мекунанд, аз сабабе ки маҳдудиятҳо ворид кардастанд барои истифода бурдани ин ду шабакаи иҷтимоӣ ва аллакай шикоятҳо бисёр шуданд барои безеб кор карданаш. ебади информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бурасонем. аз 1 сентябр аллакай и таҳти амал қарор мегирад. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. кадом нафаре ки мехоҳад границаи Қазоқистон сафар кунад, шофёрои бо таҷриба номерошон меброяд, занг занед, граница мебаранд. Абдуев нависонда. Салом акаи Сорбон. 14 август картҳома ограниченӣ монданд. МВД Россия документам тамом шудагия. ҳамин хотир метавонам граница пересекат кунам. ҳозир шумо то 10 сентябр муҳлат доред ки бе пересекат кардани граница документотона соз кунед ва МВД бирен пешниҳод кунед ва ограничениро бардошта мекунанд. Гулов нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Акаҷон ҳамин дар Москва 5 моҳ бепатен истодам. баъди будшави регистратсия Сбербанк перевод маҳкам шид. меган реестр мавзӯ дар Тоҷикистон 5 моҳ истодам. оё ман обратно рафта метавонам? ин реестр чӣ маъне дорад? реестр яъне маънои ӯро дорад ки бо сабаби беҳуҷҷат будан ё ягон нарушенӣ кардан номита дар чорни спискаи Россия меғалта ва ту ҳозир метавонӣ бираи Россия ҳамаи документота 100% қонунӣ кунӣ ва бигардӣ. як нафари дигар нависондаи салом Сорбон бародар. аллоҳ нигаҳбонад. ба саволам ҷавоб додед. ҳамеша хушҳолу сарбаланд бошед. зинда ва сарбаланд бошем. шуморам худованд нигаҳбонтон бошад. як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум. саволи ман даду бошу ҷавоб наметем. ман дар рӯйхати сиёҳ будам. гости гуфта рафта будам. моҳи декабр Тоҷикистон омадам. ҳозир 9 моҳ шуд рафта метавонам. шуғули аҳолӣ гуфт кушода меган. гости гуфтагиҳо 1 сол пас мераванд. 1 сол не, яъне гости гуфтагиҳо 9 моҳ пас ҳақ доранд ва шумо гуфтаистед ки ҳозир 9 моҳ аз байн гузаштагиҳ. бале шумо метавонед сафар кунед бе ягон мушкилӣ ва монеагӣ. як нафари дигар нависондаи салом акаи Сорбон. реестр боши Тоҷикистон бирем. бо омада метавонем. агар пеш аз 10 сентябр рафтанӣ бошен обратно, бале метавонем. плазма нависондаи. раводид қатъи намояндаи Русия меге. адресша гапзан. ташаккур. адресаш кӯчаи Айнӣ дар шаҳри Душанбе, ҷои шуғли аҳолӣ. як нафари дигар нависондаи чихел ҳами Сорбон қатъи алоқа бубурем. ту савол дошта бошӣ, савол табу нависон бародар. худохоҳад дар видеои дигар ҷавоб мегардонем. Баҳодуршон нависондаи. салом Сорбон.
меган даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидай. Ҳамин гап асос дора ё ки не? Не, мутаассифона ҳозир асос надора, сар шидагӣ нестай. Аз 1 октябр сар мешавад. Ҳоли вақт ҳастай. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. Яка писар хизмат меравад ё ин ки не? Нафарҳое ки як фарзанд мебошен, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Худтона ба қайди военкомат бигзорен. Лекин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Зинда ва сарбаланд бошен. Савол боша бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com